акси бузурги рӯзноманигор алсу қормашева дар майдони марказии таймс квери ню йорк ва ин ҳам ҳамоиши эътирозӣ ба тарафдорӣ аз зиндониёни сиёсии русия дар канори акси рӯзноманигори радиои озодӣ суръати сиёсатмадорон алексей навалний владимир карамурза иля яшин ва дигар маҳбусони сиёсии рус зуҳур мекунад тарҳи ҳомии ҳуқуқи ҳимояти зиндониёни сиёсӣ мемориал ҳанӯз дар моҳи ноябри соли гузашта алсу қурмашеваро маҳбуси сиёсӣ эътироф карда буд хабарнигори бахши тотору бошқирди радиои озодӣ моҳи майи соли 2023 ба далели масоили хонаводагӣ маҷбур шуд ба русия равад ӯро моҳи июн зимни бозгашт ба ҷумҳури чех дар фурудгоҳи қазон боздошт намуданд он замон алсуро барои иҷро накардани талабот дар бораи қайди ду шаҳрвандиаш муттаҳам карданд алсу дар баробари шаҳрвандии русия шиносномаи амрикоӣ дорад ин парвандаи аввали ҷиноӣ нисбат ба рӯзноманигор буд ва ӯро тирамоҳ ба маблағи даҳ ҳазор рубли русӣ ҷарима карданд як ҳафта баъд аз эълони ин ҳукм алсуро бо айбномаи нав дастгир намуданд ӯ ба саркашӣ аз сабти номи худ ҳамчун агенти хориҷӣ муттаҳам мешавад пас аз ду моҳ нисбати алсу парвандаи сеюми ҷиноиро боз карда ба дурӯғпароканӣ дар бораи артиши русия айбдор намуданд парванда дар пайи нашри китоби несбо ҷанг саргузашти чил русиягие ки зидди ҷанг бо украина баромад карданд боз шудааст روزنامه‌نگار این اتهام در نسبتش را رد نمود مقامات روس به چند درخواست سفارت آمریکا برای دیداربینی با او جواب رد دادند او با جنایت متهم شد که در آن خشونت جای ندارد ولی با این وجود او را محض برای شهروند آمریکا بودنش در بازداشتگاه نگاه می‌دارند даҳҳо созмони ҳомии ҳуқуқ ва сиёсатмадорони ғарбӣ ба ҷонибдорӣ аз алсу садо баланд карданд сад рӯз инҷониб алсу қормашева дар боздоштгоҳи рақами дуи қазо нигаҳдорӣ мешавад дар номаҳояш бо наздикону ҳамкорон алсу дар бораи утоқи сарди боздоштгоҳ беморияш ва ҳамчунин набуди доруворӣ шикоят кардааст рӯзи ҳаждаҳуми январ ӯ дар мактубаш дар бораи эҳсосот ва то кадом ҳад пушаймон будан ё набуданаш аз сафаре ки дар моҳи май ба қазон кард навиштааст шумо аз ҷасорати ман тавсиф мекунед ки ман дар ин гуна замон ба хонаи худам омадам аммо мо ҳамин ҳоло зиндагӣ мекунем ва фурсати дигар пеш нахоҳад омад вақт албатта хоҳад буд аммо эҳтимолан онҳоеро ки имрӯз ба кӯмаки мо ниёз доранд дигар нахоҳем дошт کسی برایم سه ماهی عمرم رو در جایی که نباید می بودم سپری کردم برنامه گرداند. در گزارش کمیته دفاع از حقوق روزنامه‌نگاران آمده است که در زندان ها و بازداشتگاه های روسیه برای انجام رسالت خود 22 روزنامه‌نگار نگهداری می شوند. دو نفر آنها شهروند امریکا می باشند. یک خبرنگاری رادیو آزادی السو قرمشه و دومی روزنامه‌نگاری وال استریت جورنال ایوان گرشکوویچ.